ассалому алайкум дӯстон, хушомадед ба шабакаи мо. Дар ин навор барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММО омода кардем. Лайкро зер кунед, мо бошем оғоз мекунем. ташкилоти октагон иштирокчиёни турнири 76-уми худро нашр карданд, ки дар байни онҳо варзигари ҷавони тоҷик Анис Ёқубовро дида мешавад ва аз ин ҷо гуфта мешавад, ки Анис дар ин ташкилот баромад хоҳад кард. Лекин дӯстон, ин чиз ба мухлисони тоҷик, махсусан ба мухлисони Анис Ёқубов писанд наомад ва онҳо дар комментария ин акс навиштанд, ки Анис, мо интизор набудем, ки туро дар ин ташкилот мебинем. Ин ташкилот ҷои ту нест, бародар. Ҳамин гуна комментариҳо навиштанд. худи шумо дӯстон чӣ фикр доред? Анис кори хуб кард ё набояд, ки дар ин ташкилот баромад кунад? фикрҳои худро нависед. дӯстон, мешавад ҳолатҳое, ки ба мо шумо лутфан пул дар кор мешавад ва бисёр вақт намедонем, ки аз куҷо маблағи даркориро пайдо кунем. акнун Тебанк ин мушкилиро ҳал карда метавонад. мехоҳам ба шумо дар бораи як воситаи молиявӣ муфид нақл кунам, ки метавонад ҳаёти ҳаррӯзаро осонтар кунад ва дар идоракунии молиявии худ дар сурати дуруст ва масъулиятнок истифода бурдани он кӯмак расонад. ин як корти кредитӣ барои хориҷиён аз Тебанк бо лимити то 1 миллион рубле ва муҳлати бефоизӣ то 55 рӯз аст. пур кардани корт ва гирифтани пули нақд дар банкоматҳои Тебанк ё тавассути интиқол аз дигар кордҳо осон аст. бо ин роҳҳо шумо метавонед эҳтимоли тасдиқи корти кредитиро зиёд кунед. ба ссилка дар описания буда даромада корти дебитии Blackро бепул заказ кунед. муштарии фаъоли Тебанк гардед. бо ин корти худ харид кунед ва пулро дар сурати ҳисоб ва амонатҳои Тебанк нигоҳ доред. дар барнома ё кабинети шахсӣ додаҳои шиноснома ва иннро санҷед. агар шумо аллакай корти Тебанкро дошта бошед, пас барои дархост дар барнома ё кабинети шахсӣ муроҷиат кунед ва бисанҷед, ки корти кредитии шумо тасдиқ шудааст ё не. барои гирифтани корти дебитӣ ба шумо шаҳрвандии Русия, сабтином ва ҳатто симкорти русӣ лозим нест. кордро метавонед ба шумораи телефони хориҷӣ дархост карда, онро дар Федератсияи Русия гирифт. танҳо дархост гузоред ва корт дар ҳар ҷой дар Русия барои шумо мувофиқ бепул расонида мешавад. худи дархости кор низ тамоман бепул аст. агар шумо дар Тоҷикистон зиндагӣ кунед, пас барои гирифтани корт ба филиалҳои бонки Шарик, Матин ва Эмин Сармоя муроҷиат кунед. худи ҳозир ба ссилка дар описания буда дароед, корти дебитии Blackро аз Тебанк дархост кунед ва таърихи кредитии худро дар Русия оғоз кунед. соҳиби камарбанди БМФ Макс Холлоуэй фикрҳои худро оиди муҳорибааш зидди Дастин Порие баён кард. ма аллакай бо ҳисоби 3-0 бой додагиюм, 3 маротиба зидди Волк ва намехоҳум, ки ин кор боз як маротибаи дигар такрор шавад. ин аз ҳама чизи асосе ҳаст, ки ма пеш аз муҳориба зидди Порие фикр мекунам. соҳиби камарбанди БМФ будан хеле хуб аст, ба монанди дар таърих шомил шудан ва ҳадафи ман дар сеюм муҳориба зидди Порие дастболо шудан аст. албатта Порие ваҳшӣ ва легендаи ҳақиқӣ аст. медонам, ки барои ӯ ин охирон муҳориба аст, лекин ма бояд, ки ӯро шикаст диҳам, гуфтааст Холлоуэй. ногуфта намонад, ки муҳориба байни Макс Холлоуэй ва Дастин Порие муҳорибаи асосии турнири UFC 318 мешавад, ки аллакай шаби ҳамин шанбе ба якшанбе баргузор мегардад. лекин пеш аз ин мо шуморо пресс-конференсия ва муҳорибаи рӯбарӯи онҳо интизор аст. ҳамчунин Холлоуэй оиди Илия Топурия фикрҳои худро баён кард ва гуфт, ки мухлисон набояд, ки ба ӯ чунин баҳои зиёд диҳанд. бале, ӯ ҷанговарони машҳурро шикаст дод. ин чизро ба назар нагирифта намешавад. лекин агар ки мо чуқуртар фикр кунем, пас ҳамаи чиз ин гуна зебо ва яктарафа нест. махсусан агар мо муҳорибаи ӯро зидди Волкановский ба ёд орем. волк ба муҳориба зидди ӯ баъди нокаути вазнин аз Ислам Махачев баромад. лекин ба одамон танҳо номи рақиб муҳим аст. онҳо ба рекорд нигоҳ намекунанд. онҳо мегӯянд, ки Алекс чемпион буд. баъд Топурия ман ва Оливераро шикаст дод. Чарлз дар лаҳзаи муҳориба зидди Топурия як ғалаба пайдарҳам зидди Чендлер дошт. Топурия дар лаҳзаи дуруст зидди рақибони даркорӣ ҷангидааст. тамом, гуфтааст Холлоуэй. дӯстон, худи шумо бо ин суханҳои Холлоуэй розӣ ҳастед ё не? метавонед фикрҳои худро нависед. мо бошем мегузарем ба дигар хабар. тобови ҷангори вазни сабук UFC Арманд Сарукян, ки Хамзат Чимаевро барои муҳорибаи унвони кӯмак карда истодааст, гуфт, ки омодагиҳои Хамзат чӣ гуна гузашта истодааст. мо бо Хамзат Чимаев лагери тамринӣ гузаронида истодаем. ӯ барои муҳорибаи унвонии худ омода шуда истодааст. ӯ зирак ва ором менамояд. бесаброна интизорам, ки ӯро ҳамчун чемпиони UFC бинам. лагери ӯ хуб гузашта истодааст. ӯ сиҳат аст. ӯ қувваи бисёр дорад. амма бошум дар ин ҷо барои кӯмак кардани ӯ омадам. агар ки ба ӯ гӯштин дар кор шавад, ман бо ӯ гӯштин мегирам. агар ки дар стойка кор кардан дар кор шавад, пас дар стойка кор мекунем. чизе ки метонам ва чизе ки аз дасти ман меояд ба ӯ кӯмак мекунам. мехоҳам, ки ӯ чемпиони UFC шавад, гуфтааст Сарукян.
хотиррасон мекунем ки мухорибаи унвони дар вазни миёна байни чемпион Дрикус Дюплеси ва довталаб Хамзат Чимаев рӯзи 16 август дар турнири UFC 319 баргузор мегардад ва мухорибаи асосии турнир хоҳад шуд. худи Чимаев бошад оиди ин мухориба чунин суханҳо гуфт: ба ҳама ассалому алайкум. ҳозир аллакай дар амрико қарор дорем. барои мухорибаи унвонӣ омода шуда истодаем ва ӯро мегирем иншааллоҳ, гуфтааст Чимаев. Всем большой салам алейкум. Сейчас уже в Америке. Готовимся на бой за пояс. Будем забирать, иншаллах. ҷангвори пешинаи UFC ва ҳозира аналитики UFC чел Сонен эълон карда гуфт ки Ислам Махачев бояд ки бой диҳад то ин ки мухорибаи ӯ зидди топурия баргузор гардад. идеяи он ки Ислам ба вазни 70 килограмм бармегардад барои ман қариб ки ғайриимкон аст. ман боварӣ надорам агар ки Ислам дар вазни 77 килограмм муваффақ шавад, ӯ боз ба вазни 70 килограмм мефарояд. аз ҳама проблемаи калоне ки дар ҳама вақт Ислам вохӯрда буд ва аз ҳама таҷрибаи нохуб дар карьераи ӯ ин вазн камкунӣ барои 70 килограмм буд. ман ба пуррагӣ боварӣ дорам ки агар Ислам дар вазни 77 килограмм муваффақ шуда чемпион шавад, пас ҳамаи орзуҳои шумо оиди мухорибаи ӯ зидди топурия кам мешавад. шумо орзу мекунед ки мухорибаи Ислам Махачев зидди Илия топурияро бинед, лекин эҳтимол кам аст ки ин мухориба баргузор гардида метавонад. барое ки ин мухориба баргузор гардад, Махачев бояд ки дар вазни 77 килограмм шикаст хӯрад, гуфтааст Сонен. ва дӯстон бояд гуфт ки чанд рӯз пеш Дана Вайт эълон карда гуфт ки ҳамин ки Ислам Махачев дар вазни 77 килограмм чемпион шавад, онҳо мухорибаи Махачев зидди топурияро ташкил мекунанд. лекин Дана Вайт аниқ накард ки ин мухориба дар кадом вазн мегузарад. ва дар ҳақиқат дӯстон, агар ки Ислам дар вазни 77 килограмм бо муваффақ баромад кунад, эҳтимол кам аст ки ӯ боз ба вазни 70 килограмм мефарояд. ба фикри худи шумо дӯстон, UFC мухорибаи Махачев зидди топурияро ташкил карда метавонанд ё не? метавонед фикрҳои худро нависед. ҳатман дар YouTube канали мо обуна шавед. то боздид, хонободу сарбаланд бошед.